барои инсони комил гаштан 5 сол дар донишгоҳ хондан камӣ мекунад. барои муваффақ гаштан якум бояд илм омӯхт. вақти қимати худро ба чизҳое ки баргардондан номумкин аст магузар. ҳар як сонияи зиндагӣ ин ба қадри тилло аст. дирӯз аллакай таърих, фардо ояндаи номаълум, вале имрӯз ин як тӯҳфа аст. барои ҳамин имрӯзро зиндагӣ кунед.